Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Уно садамай сабинай ки айко қач фавик банази ки батл дора. Драфти ай бари матрака пида натонистам. Ҷалаб дар бораи ҷалаб хондистай. Мазан гирифтум уро ҷудо кардам ай шуш. Биҷиқ биши. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали Rap Portal. Ин барномаи Rap News. хабарҳои имрӯзаро аз 0 грамм сар мекунем. 0 грамм ё барои душмансӯзонӣ, ё барои ягон арӯз шакидат кунӣ. Як история интересна монда. История ай Дубай. Интересна ва ай худаш боша ё ки ай ягон кас тал бидак. агар хабарҳои имрӯза ҳам хали дарш интересна бираванд, ма боварӣ дорум барнома бо ман тенҷ мегзара. аз тарафи Эди барои мухлисош яъне Диловар як треки нав бировард. марҳамат гӯш кунед ва агар маҳқул шавад дар комментария бинависед. Араб ва Сед як треки нав бо номи ҷудоӣ хонданд ки араб чӣ хеле баданша да ҳамун трек ҳамаша нақл кард. ҳатман гӯш кунед. одамо баъди зангирӣ любой чиро бас кунанд, баъди умуман бас кардани нест. майли ҳама ина мира реально ошиқии ҳақиқӣ меган. то дӯстуш медорад, то прям мемра барош, то киштанияша мега биё ма ҷомаи шахима барои ту кафан кунам. ой капец, ой капец. кеш баъди диҷей шиданаш ҳамаи трекҳои худшам клубняк шидестай. ба фикрам хеле оста рэп остагами чёрта мерава клубняк дига диҷей смешный диҷей кеши тоҷик мешава. хай ба пеш асалча. агар дар шамхи ҷумидан бигирӣ аниқ ту ба кӯлаҳои баланд мерасӣ. Дилок як треки нав бировард бо номи ғам нате. ҳатман гӯш кунед. наконец-то ошиқиву ғамзадагӣ будшид анаки дар бораи хард реп гап мезанем. он низ ба фикрам плани миллиардер шиданро дора. барои чӣ? барои он ки трек бировард бо номи Горилла. я даже не удивлюсь агар спонсораш ҳамун напиток боша. Что с тобой, братуха? Что это такое? Не, все нормально. Короче, негритос. Hello. Я кас нашиносад хиёл мекунад да чивом хали нигери да чиво андеграунд мехонӣ. баъди трекат ку эътиқод майта гашт. на ки тарикорои бош. мистер Хе рафти сёмкаи клипи худша нишон дод. анакнун шумо метавонед бифаҳмед ки чӣ қадар ба захмат ҳамаша мо сёмка мешаванд. акай стаф ба пеш. макс як трекчаи мощный бировард ки мавзӯша правилно интихоб кардаген, не ки трек зиқтон мекуна. гӯш кунед ва фикротона дар комментария бинависед. мужик батла бурид ранги ралик хонд. хай ладно хонданаш ин номи та хондагия фақат. ман худам да ҳамон батл будам. хай тебе бурдборӣ ба кӯлаҳои баланд бираси. ман даже дарак дорам ки ту номи мара гирифтанӣ бидӣ. ана пешакӣ гуфтамонам ки номи мара да батл нагирен. ман дига ай ҳамин рӯз пас да ҳар як батли шумо мешам. а тебе удача. дӯстоша бичи хали меҷибонад бародаро батла бридан пури ва ям хатма батли навай ама касаж дат кунен 20000 уно садамай сабинай ки айко қач фавик банази ки батл дора. о рӯз дар канали Сен Тайсон 3-4
ба худо қадри калимаи мисраро пас мезанам амира бугум 3-4 мисраи тайёриша хондай. Тайёри дидам баги. Фавикам ничего. Ты по фикру як 2 сол тайёри бини и то не сможешь. Кстати, жди меня до батлет, Сабина Джон. Треки дигар запись кини, насибара фаромӯш кини. Шон МС Сара Калкард. Ба не просто так. Это даже не Фармони Хейтеро или там Мухлисо. Это вызов Акай Мансура. Неки Акай Мансур бисёр чи теряет намек на тугрияй. Акай Мансур, Сара, диди тоуза хайлисия махта визов додаги будам хатама баргани барои сарта полни акабутрош, ранг ма лисиша акаҷон. Баъд визов амяки сари ки тез меброя. Бинахмо дафи чахчака ак бенде боша. Визов ака. Бос як треки бо номи Мотоджикем бровардай. Не, на бровардай. Оли даже запис накадай. Неки бояд броraша. Дуроен як дилбардориш кунен тестарак бурава запис кунен охи. Даста бардор балан. Моқати темпаланг Мотоджики. Ту худат как будто як одами нормально бо хали трек меброри. Тима як трек бо номи Ҷалаб бровардай. Остановите планету, я сойду Ҷалаб дар бораи Ҷалаб хондестай. Лонли коре накни бо пешай ҳама рафта батли гроса катедалер тамошо карда бо историяда бишини на ақл кини ҳамаша биҷиқ биши мон ҳама каса тамошо кунем. Зепера ҳамаи сигареташа уже дар додан ва як трекча наподоби стили ҳамон хондак. Дуроин гӯш кунен ва фикрҳои худтона дар комментария ҳатман бинависед. Асалчо беҳуда дар телеграм нашин. Ҳамун телеграм безлимит не. Дуро дар номерое ки дар таги видеои мо мондагӣ дар телеграмаш бинавис ва 20 сомон кор кар асалча. Хайр, то боздид бо шумо ман ҷонон будам ва хабарҳои беман скучни бо ман интересни. Ба канали мо обуна шавед, лайкро фаромӯш накунед.